салом дӯстдорони варзиш, чун медонед абудаби мизбонии чемпионати ҷаҳонро ба зимма дорад ва чанд тан аз варзишгарони мо бо роҳбарии федератсияи таҷмаф он ҷо сафарбар шуданд ва тӯли ин чанд рӯз онҳо аллакай тавонистанд ки рекордҳои нав ва садрнишинии ҷадвалро ба зимма гирифта бошанд. Чемпионати ҷаҳон миёни наврасон баргузор гашта истодааст ва дишаб як бигем рекорди нави дигар сабт гардид. Ёқуб Искандарзода ва Муҳаммадшуфе Баротов. Ёқуб тавонист 3 карат қаҳрамони ҷаҳон гардад. Муҳаммадшуфе Баротов тавонист ки 2 карат қаҳрамонии ҷаҳонро миёни наврасон ба номи худ сабт карда бошад. Саволам ин гуна аст ки ман, шумо ва ёки як нафари дигар дар ҳамин сину соле ки ҳамин бачаҳо қарор доранд, чӣ унвонҳо ва ёки чӣ як кори некеро барои ин миллат, барои ин сарзамин кардаем. Дар ҳақиқат расидан барои чунин унвонҳо на кори ҳар як мард аст. Инҷо сабурӣ, таҳаммулпазирӣ ва ҳамон дисциплинаи варзишӣ лозим аст ки то тавонӣ дар чунин сину сол барои ин Тоҷикистони соҳиби истиқлол номи некеро гузорӣ. Албатта фарзанд неъмати бебаҳо аст ва на ба ҳар як нафар худованд раво мебинад чунин фарзандонро ва шумо падару модарони азиз бениҳоят нафарони хуштоле ва ҳамон назари худо ба шумо расидааст ки чунин фарзандонро ба воя расондаед ва сипос барои шумо аз номи худ, аз номи бигем ёру дӯстон, аз номи он нафароне ки аз маҳорат ва ҳунари фарзандони шумо ки тамошо мекунем ва лаззат мебарем сипос мерасонем. Як чиз дигар нагуфтамон, дар ҳақиқат барои расидан ба ин унвонҳо албатта нафаре заҳмат мекашад ки аксар вақт паси парда мемонад. Дар ҳақиқат заҳмат, талош ва ҳамон вақти тиллоии худро бештар дар толори варзишӣ сарф мекунанд ки то ин наврасон, ин ҷавонон омода бошанду исми Тоҷикистонро дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд боло бурда бошанд. Албатта ин заҳмати мураббӣ аст. Мураббиёни азиз аст, ба тамоми шумо ҳам як сипоси бепоёни худро мерасонем ки дар интихоби варзишгарон хеле заҳмат мекашед ва кори ҳар кас ҳам нест ки бидонад кадом варзишгар омода аст то сафарбар шавад ба чунин чемпионатҳои сатҳи ҷаҳонӣ. На ба ҳар як кишвар муяссар мегардад ки чунин давлат дошта бошад. Албатта ин ҳама бо заҳмат ва талошҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Орзу дорем ва ҳавас дорем ва умед дорем ки дар кӯтоҳтарин фурсат ин бародарони мо дар мусобиқаҳои боз ҳам баландтар номашон садо мегиярд. Тоҷикистон ба пеш.